Хочешь? шом бахар дӯстони гиромӣ, шодии нишод ёратон бод. имрӯз дар таърихи футболи тоҷикистон ҳамчунин футзали тоҷикистон ва русия саҳифаи наве навишта хоҳад шуд. бори аввал дар таърих дастаҳои мунтахаби футзали тоҷикистон ва русия ки ҳоло дар ин ҷо дар маҷмаи варзиши обӣ шумо мебинед бо ҳам рақобат мекунанд. ин як вохӯрии дӯстонаи таҷрибавӣ аст, аммо судаш барои ҳарду даста ва манфиаташ хеле бештар аст, зеро ин дастаҳо футболбозони худро мешиносанд ва месанҷанд ва мебинанд ки дар баробари дастаҳои пурқуввате ки ин ҷо яке аз дастаҳои пурқуввати ҷаҳон ва ҳамчунин аврупо омадааст ва 5 медали тилло ҳам дораду соли гузашта дар финал, на соли гузашта, балки худи ҳамин сол дар финал мағлуб шуд ва соҳиби медалҳои нуқраи чемпионати аврупо гардид. ин дар бораи дастаи мунтахаби россия аст ки ин ҷо дар ҳузури мову шумо имрӯз бозӣ мекунад ва ин барномаи пешазбозӣ аст ва бо ман имрӯз нодир дӯстматов, яке аз коршиносони футзали тоҷикистон ки аз саҳифаҳои иҷтимоӣ шумо хеле хуб мебинед ки чӣ гуна футзалро тарғибу ташвиқ мекунанд, ва миралӣ шарипов. миралӣ шарипов ситораи футболи футзалӣ, ҳам футбол ва ҳам футзали тоҷикистон аст. он замонҳое ки футболро мо ташреҳ мекардем, дар дарвоза буданд дар бозии футболи калон ва баъдан гузаштанд ба футболи хурд мегуфтем он вақтҳо, ба футзал. ва хушомадед ҳарду ба барномаи мо. имрӯз аз ин бозӣ мо чиро интизор мешавем? аз шумо сар мекунем нодир. раҳмат ба роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон ки дар ин толори варзишӣ бисёр зебо бозии мунтахабои тоҷикистон ва русияро ташкил карданд. ин бениҳоят кори осон нест. тими як аз беҳтарин тимҳои ҷаҳон аст. дар ҳайати дастаи тими русия беҳтарин дарвозабони дунё аст. дута бозингари бениҳоят сахт, янар асадов бозӣ мекунад, артем ниязов, бозингарои кеперев москва ҳастанд. лекин ман боварӣ дорам ки бозингарои тими тоҷикистон имрӯз бозии хеле зебо нишон медиҳанд ва моро хурсанд мекунанд. шумо чӣ миралӣ? саломат бошед. пеш аз ҳама мехостам тамоми мухлисони тоҷикро, футболи тоҷикро, аз ҷумла футзали тоҷикро бо ин бозии дӯстона ки бори аввал аст дар ҷумҳурии мо баргузор мегардад, табрику муборакбод мегӯям. албатта ташриф овардани яке аз дастаҳои пурқуввати дунё ба тоҷикистон, ин барои тими мунтахаби мо аз манфиат холӣ нест, чунки дар чунин бозиҳо ситоди мураббиён метавонанд бозингарои худро санҷиш кунанд. он бозингарое ки ҷавон ҳастанду гӯем ки дари мунтахабро мекӯбанд, онҳоро санҷиш кунанд, аз санҷиш гузаронанд. ҳамзамон ба худи бозингарон ин як имконият медиҳад ки онҳо мавқеи худро дар тими мунтахаб мустаҳкам кунанду ба тимҳое ки дар хориҷи кишвар ҳастанд худро намоиш диҳанд барои берун аз хориҷи кишвар баромад кардан, чунки бозӣ кардан бо чунин дастаҳои пурқуввати дунё хеле ки маълум аст дар дигар давлатҳо ҳам таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд ва ин бозиҳоро албатта ки тамошо мекунанд. ташаккури зиёд. ман аз шумо пурсанӣ будам ки имрӯз мо дар ҳайати дастаи мунтахаби россия он зархаридон ё худ легионерҳое ки аз дигар давлат шаҳрвандии русияро қабул карда буданд ин ҷо ҳузур надоранд. чӣ хеле ки медонем ба политикӣ тимҳои русияро аз ҳама ҷо хориҷ карданд,
тими Русия бозингароие ки барои соли 2026 чихеле ки ино дар назар доранд ки иноро ба ҳама ҷо ворид мекунанд бозингарои беҳтарини солҳои то 24-25 солаҳоро овард, лекин ин бозингароие ки ҳастанд хеле сатҳашон баланд аст. Ино надоранд хеле тими якум, тими дуюм ё 50 бозингар доранд ки тими миллиро метавонад пурқувват кунад. Ҳамаш яхеланд. яъне ба легионерҳои Бразилияву Португалия ки дар ин ҷо хеле зиёд буданд он қадар ниёзе нест. Дар ҳози замон бозингарое ки дар ҳайаташон ҳози ман дида истодам хеле ботаҷрибаанд, имрӯз бозиҳои хубро нишон медиҳанд. боварӣ дорам ки бачаҳои худамонро ки дар чемпионати Осиё бозӣ карданд нишон доданд бозии хубро. имрӯз бозии хубро баробари тими Русия нишон медиҳанд. хуб ташаккур дӯстони гиромӣ, дар ҳақиқат дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам тавонист ки 2 маротиба ба бозиҳои чорякниҳоӣ ҷоми Осиё барояд ва ин хеле ҳам хуб буд. аммо ман имрӯз ҳоло ҳайати дастаҳо ба дасти мо расидааст. ман мехоҳам як маротиба ин ҳайати панҷгонаро бигӯям ва баъдан бипурсам. хуб, Фирӯз Бекмуродов дар дарвоза аст, Муҳаммадҷон Шарипов, Умед Кӯзиев, Шавкат Ҳалимов, Иқбол Воситзода. ин панҷгонае ҳастанд ки аз дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба майдон меоянд ва аз ҳама аҷибаш он ки Муҳаммадҷон Шарипов ин фарзанди шумо аст? Фарзанди ман аст. чанд сухан дар бораи Муҳаммадҷон? ин қадар шумо завқатон ба футзал буд ки имрӯз писари шумо ҳам дар панҷгона аст? бале, Муҳаммадҷон аз хурдӣ ки бо ман вақти ба футбол меоям шавқ пайдо кардам ва худаш хоҳиш кард ки маро ба футбол барем. ман овардам ба варзишгоҳи марказӣ. 10 сола будам. хел адам 10 солагӣ машқ кардестан. аввал футболи калон, баъд соли 2017 ба футболи хурд гузаштам. дар ҳайати мунтахаби U15, U16, 17 то 19 ра бозӣ кардан, баъд ба футболи хурд гузаштам. намедонӣ интихоби худи вай. хуб, худро чӣ гуна ҳис мекунед? писари шумо дар муқобили дастаи мунтахаби Россия, як дастае ки овозаҳои дарвозааш хеле зиёд ҳастанду хуб ин ҷо бозӣ мекунад. бале, албатта барои мо ин ифтихор бошад. агар аз тарафи дигар як ҳаяҷон ҳам ҳаст ки фарзанди ман чӣ хел бозӣ карда метавониста бошад. ҳамин хел аст. аз натиҷаи бозӣ чиро интизор ҳастед? ба фикри ман бозӣ хуб мешавад, лекин ман пешакӣ вай карда будам ки 2-2 мешавад ин бозӣ. хуб, ташаккури зиёд. ман мебинам ки Собирҷон Гуляков бо Некрӯз Алимуҳаммадов дар бозии имрӯза ширкат намеварзанд. бо сабаби бардоштани бардоштан ба ваё саломатӣ орзумандем тезтар соз шаванд баргардан ба тими ҳайати тими дастаи Тоҷикистон. хуб, дар бораи панҷгонае ки аввал ман гуфтам, шумо чиро инҷо мехоҳед? сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Пайрав Воҳидов кори тактикиро дар назар дорад. якум панҷгона ки ҳозир мебиёяд дар майдон, агар бозии хубро нишон диҳанд, бо вақти рафтани вақт иваз кардан мегирад бозингароро. хуб, ташаккур дӯстони гиромӣ, дар ҳайати дастаи мо ҳамчунин Муродулло Алиқулов, Идрис Ёров, Дилшод Саломов, Насратшоҳ Исмоилов, Абдуқаюм Умаров, Баҳодур Хоҷаев, Файзалӣ Сардоров, Бахтиёр Солиев ва Самандар Ризомов ҳастанд. хуб, инҷо мебинам ки бозигарони нав ҳам хеле зиёд ҳастанд дар ҳайати дастаи мунтахаб. шумо бозиҳои инҳоро тамошо мекунед, бификрам ҳар вақт дар машқҳо ҳам ҳастед. хуб, сатҳ чӣ гуна аст ин бозигарои наве ки инҷо омаданд? бале, албатта чӣ хел ман пештар қайд кардам, барои ситоди мураббиёнам ҳамин бозиҳои дӯстона барои санҷиш кардани ҳамин бозингарое ки ҷавон ҳастанд, барои ҳамин бисёр зарур аст. фикр мекунам ки ин бозингарои ҷавоне ки нав ба дастаи мунтахаб даъват шуданд хеле арзанда ҳастанд. ман шахсан бозии инҳоро дар тими Истиқлол тамошо мекардам, дар Соро тамошо кардагӣ бисёр бозингарони ояндадор ҳастанд. фикр мекунам ки
تیم ستاد مربیان هم اینا را بهوده اینجا دعوت نکرده است. اینا در این بازی خوب برآمد میکنن. خب سلامت باشید. اینا که میگذاریم باز با دسته منتخب روسیه شما گفتید که قسم زیادی اینا رو شما میشناسید و چند مدت است که آنها در بازی‌های بین المللی اشتراک نکردن. چه تأثیری خواهد داشت به این دسته؟ ягон таъсир надорад ба тиме ки таҷрибааш хеле баланд аст, бозингарош хеле сатҳашон баланд аст. Ягон майда барои ино проблема нест бозӣ кардан. هم در مقابل دسته تاجیکستان هم در مقابل دیگر دسته‌ای که هستند. ман дар назар дорам барои ин тим як ҳафта барои омодашавӣ ки ино омода шудаанд барои бозӣ мехудам нест. باید دوستان گرامی بیاید یک مرتبه دیگر من با این هیئت دسته منتخب روسیه که اینجا در دست دارم شناس شدم. دمیتری پوتیلوف این از دسته کپرف مسکو است. اندری پانکراتوف، پاول سیماکوف از گازپروم یوگورس، دمیتری زایتسف، سرگئی دنیسوف از تارپدو، янар асадов, андрей заплонков, артем ниёзов аз москва, қисмишон аз кпрф ҳастанд. павел карпов, егор шишкин, никита фахруддинов аз синара екатеринбург, михаил москалёв ва антон рубцов аз ухта ҳастанд. шумо гуфтед ки мо аз ки бояд эҳтиёт шавем? аз ду бозингари кпрф янар асадов ва артем ниёзов бисёр якдигар фаҳмии хуб дорам. бозингаро чанд соле ки ман ин тими русияро тамошо карда истодаам. дута ин бозингар як аз беҳтарин бозингарои ҳамин чемпионати русия ҳамин сол ҳам ҳастанд. бале ин константин маевский ки сармураббии ин даста аст ба наздикӣ дастаро қабул кард. ҳа баъд аз ҷоми ҷаҳон ҷоми аврупо тими сармураббӣ иваз карда шуд. барое ки чанд соли охир ягон бор ягон ҷомро нагирифтам ва фақат дар финал бохт кардам. сарраёсати ҳамун футзали ассотсиатсияи мини футболи россия сармураббиро алиш кард. хуб шумо гуфтед ки бо онҳо ҳоло ҳамкор ҳастед, ҳамкорӣ мекунед ва президенти футзали россия боз шумо аст ва инҷо ҳам қариб буд ки сармураббии дастаи мунтахаби россия ба назд меояд ба саволҳои мо ҷавоб гӯяд. ҳамин тавр ҳам ҳаст? ҳамин хеле ҳам ҳаст. бо ман ба гуфтанӣ ҳастам ки барои бозингарои мо хеле шанси хуб аст ки худашонро бо ин бозингаро нишон диҳанд. дар ин ҷо нишастааст агентҳои футзал. агар бозии хубро нишон диҳанд ҳатман таклиф мешавад аз аврупо ягон тимҳои хуб бозингарои моро даъват менамоянд. аз футзал ҳатман мо хуб медонем, аммо дар бораи он миёнаравҳое ки шумо гуфтед инҷо зиёд ҳастанд. шумо бо онҳо хода будед? дар ин ҷо владимир григорьев як аз мутахассисои ҳамин агентӣ ки миёнарав ҳастанд вуҷуд дорад. бисёр ба бозингарои тими русия он кас агент мебошанд. дар ин ҷо нишастааст ва бисёр комил дорам ки бозингарои моам дар ягон тимҳои аврупо таклиф менамоянд. дуруст аст ба тимҳои аврупо рафтани бозингарони мо дар ҷоми осиё бозӣ кардем ва дидед ки дар муқобили таиланд имконияти 100% ба даври бозиҳои нимниҳои рафтан доштем. ба назари шумо чӣ нарасид ба дастаи мо ҳамонҷо? дарвозабон ки корти сурх гирифта буд? бале ин ҳолат ҳам ҳаст. ба фикри ман он чизи асосие ки ҳолати асосие ки буд ин корти сурх гирифтани ҳамин дарвозабон буд. набошад дигар ҳолатҳо қатъи мо аз тайланд ягон камӣ надоштем, балки бартарӣ ҳам доштем. аз дигар тараф дасти мунтахаби мо ҳоло ҷавон аст. баъди 2 сол фикр мекунам ки мо тайландро ҳам мегузорем. мумкин дар чемпионати осиё бозиҳои марҳилаи нимниҳоӣ да бароянд. ҳамин дастае ки ҳозир ҳаст. чаро шумо баъди 2 сол мегӯед, баъди 1 сол не? ман ҳам хел фикр дорам ки ино дар ҳозир яъне бозигаро ҷавон ҳастанд, ҳама ҷавон ҳастанд. бояд ҳамаш дар майдон бояд якдигарфаҳмӣ зиёд бошад. вақти зиёд машқ кардан, тамрин кардан, дар чунин бозиҳо иштирок кардану чиз кардан ва якдигарфаҳмӣ дар майдон ҳам мустаҳкам мешавад.
чизи дигар Нодирҷон, имрӯз ба ғайр аз ин бозигароне ки дар майдон ҳастанд аз дастаи мунтахаби Тоҷикистон, сатҳи дигар бозигаронро мо чӣ гуна аст? Мо дорем боз бозигарони беҳтарине ки берун аз масалан ҳайати дастаи мунтахаб монданд. аз дохили Тоҷикистон ҳаст бозингарое ки Тоҷикистон дар худи Русия бозӣ карда истоданд. Тоҳир Абдуллоев аст, дар тими Тюмени Россия ҳозирам бозӣ карда истодааст. Бисёр агар вай биёяд тими миллии Тоҷикистон бозӣ кунад дар Россия, дар лигаи бартараш легионер ҳисоб хурда меравад. Барои ҳамин то ин камбудиро мо пайҳам накунем, агар нагиранд ҳамин легионерия, агар гиранд нағз мешуд, барое ки бисёр бозингарои хуб таклиф мекардем ба тими мунтахаби Тоҷикистон. Ман чандтаро медонам ки дар унҷа бозӣ карда истоданд. аз тарафи дигар бояд мо дар бораи легионерҳо аз шумо пурсидем. Бразилиягиҳо буданд, аз соли 2006 сар карда дар ҳайати дастаи мунтахаби Россия маҳз ҳамон зархаридон, яъне онҳое ки шаҳрвандии Русияро қабул карданд, бразилиягиҳо, португалиягиҳо, ман инҷо чанд номашонро Робиньо нест, Эдер Лима нест, бале, Робиньо Португалия, Иван Чишкала Португалия, Густаво, Ромула Эскердиния, Китата, Соколов нест, Соколов ай Спортинг Португалия нест. Бале, ино бозигароне ҳастанд ки яъне оварда шуданд ба дастҳо. Мо оё метавонем ки аз дигар ҷо бозигаронро худӣ кунем, яъне қабул кунанд шаҳрвандии моро ва дастаи мунтахаб боравад? Акайлоидин бисёр не дорем, лекин мо ин имкониятро надорем. Ранги тими Русия ино 50 кас бозингар доранд ки якдигаришро метавонад иваз кунад. Мо ин вайро надорем. Яъне имконияти иваз кардани бозингари беҳтарини худамонро надорем. Дар айни замон дарвозабони Фирӯзбек Муродов мо дорем, дар оянда мумкин нақш шаванд, лекин дар ҳозир Фирӯза мо алиш карда иваз карда наметонем. Номери яки Тоҷикистон Фирӯзбек Муродов. Файзали Сардоров бозингари бениҳоят сахт аст, чандта таклиф карда буд аз Аврупо, амихе шуд ки нарафт. Муҳаммад Шарипов бисёр бозингари дисциплинӣ, бисёр омода, дар ҳама ба одоб, дар ҳама бозиҳо танаккузи зур дорад, ҳамаш дар сатҳи олӣ аст. Ташаккур. Мо дӯстони гиромӣ, баъд аз анҷоми ин вохӯрӣ дар ҳамин студияе ки инҷо мо барои худ ташкил кардем боз вомехӯрем, чун ба ман ишора мекунанд ки вақт хеле кам мондааст ва дастаҳо ба бозӣ медороянд. Парвизи Маҳмадамин аст ки ин бозиро шораӣ мекунад, мо ба он ҷо мегузарем. барои шумо ташаккур. Як лаҳза истироҳат тамошо мекунем ва баъд хоҳем гуфт ки дар ин ҷо мо чиро дидему, чӣ камбудиҳо буданду чӣ чизи дигар. Бо мо боқӣ монед, биёед якҷоя футболро тамошо мекунем. Разыгрывает 3 путевки на матч чемпионата мира 2022 в Катаре. Розыгрыш проходит с 1 октября по 9 ноября 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию об акции можно узнать на сайте formula55.tj или по короткому номеру 5500. Катар ждет тебя.